Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Инак қисми сеюми видеои мо аз магазини Relax ки воқеъ аст дар 112 микрорайони шаҳри Душанбе пешниҳоди шумо мегардад. Марҳамат бинед утюко. Имрӯз ман мехоҳам шумода камакак бутавои техникара нишонтим нархоша барои хона. Ина бинед утюкои тифали будай ай ҳазор сомон боло бо арзонтарош баданаи фирмаҳои Евролюкс ва ёшуна бинед 288 сомонаш ҳаст, 315 сомаш ҳаст. ҳар хела нархоян. Ҳамаш фирмаҳои нағд занаи 189 сомонаям утюк доранд. Инам дошт боша бо 201 сомон. Ино ҳам фирмаҳои нағд. Яксаду ҳафтоду чор сомон. Борои ин магазин чӣ хеле ки медонед, қариб ҳамаш истеҳсоли Туркия ва Эронанд. Ҳамаи борошон. Бинед агар шумода дар кор боша, ҳамин тарафо ки омадед 112 микрорайон, не 144 сомон будай. Омада як бор назар кунед ин магазина, боварӣ дорам ки писандтон мегарда. Беҳад чизои нағз доранд барои хона. Анамин намудошбо ҳаст 324 сомон. Фирмаи Panasonic 252 сомон бо ҳаст. Ана бо инчунин ҳастай 50 сомонаш фирмаи Scarlett. Оз мегзарем ба қисми анамин мултиваркаҳо. Ина тамошо кунед 540 сомон мултиваркаи анамин намудо 5 литра 6 литра бо ҳаст 480 сомон. Ана ин намудош баъд инчунин ана ин намуд ва ё ҳастай миксрои калон 492 сомон. ина дигариша бинед 276 сомон. духтарако бисёр блендеру миксера пирсон шуда буданд. Марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. иҷада ҳар хелаш ҳастай. Ина 276 сомонаш ҳастай бо ҳаст 1210 сомон. ин фирмаи Евролюксай, качестваш нағз бо 1100 сомонаш ҳастай. фирмаи вай намхе сафед шамамхе Евролюксай. иҷада дӯстони азиз марҳамат бинед миксерои намхел Евролюкс 492 сомона бо блендеро 480 сомон. кухни комбайн доранд 747 сомон. набинед дар ин кухни комбайн чанд чи ҳастай дӯстони азиз, ҳам блендер, ҳам миксер, ҳама чи дохил мешавад. 747 сомон. иҷада бубинед ҳар намуд ва ё ҳаст. соковыжималко 402 сомон. калонои хуштувош. ана ин намудбо ҳаст. ана дӯстони азиз чизи дигаре ки ман мехоҳам нишонтим, анамин тифало 150 сомон. 150 сомон. На бинед чанд намуд рангош ҳастай. ина инош ҳаст бо хеле зиёдан. ина 225 сомона бо доранд бо 132 сомона 247 сомона. ана и Евролюкс бинед вай будай. ана ино прозрачниё ам хеле нарх доштай 226 сомону аз литраш вобастай. кадомиш калонтара қиматтара. ина ин намудаш боша 120 сомон. фирмаи Бошуш. иҷада бо ҳаст. ана ин намудо 158 сомон. хелой меша хале меша фирмаям хеле
электрический чайник ҳастай 260 сомон. намудошон хушрӯ, намуди зоҳиришон хушрӯ. дӯстони азиз, коршона намедонам, вале чӣ хеле ки меган видшон хушрӯ. иҷада бине дӯстони азиз, блендеру 400 сомон ҳастай, 250 сомон ҳастай. набинед касоне ки пурсон шида буданд дар бораи ҳамин намудо, марҳамат бо нархошон шинос шавед. 276 сомона, 225 сомона. измилчитлам ҳастай, блендерам ҳастай, ҳарчи ҳастай дӯстони азиз. иҷада бо азанаино ҳастай бинед 339 сомон. мультиваркара бинед 1231 сомон. ҳама чӣ дора ин. евролюкс и многофункциональный. баданаи 650 сомон. и медонед чӣ хеле вентилятораю беҳад хунук мекунад. ира кондиционерои майдачаям меган. нархош баданаи намудо ҳаста. ин намудош нархош навистагӣ нестай дӯстони азиз. фақат анамин 650 сомон буд. ҳамира нишонтон додум. намин намудам ҳаст. иҷада инчунин дӯстони азиз вай ҳастай. духовка ҳастай, одил аст. нархи ям навистагӣ набудай. баъд болода бо чанд намуди дига микроволновка. набинед евролюкси ям фирмаш 612 сомон бо 632 сомон. ҳар хела нархо дора. на 143 сомон анаи пилто. анаи электрический весы ҳастай 168 сомон. барои кухни мисол ҳангоми пухтупаз, мисол шумо орд ё ки равған ами ҳама чиза метавонед ида чӣ кунед, баркашед. тарозуи кухни. ана ино дӯстони азиз фритюрница 260 сомон фирмаи Зилан. ду ранг дора. барои вай картошка пухтан, барои мисол бирён кардани гӯшту дигар чизо фритюрница. иҷада инчунин газо ҳастай, вале дар танашон нархошон навистагӣ набуд. ин фақат кодшай дӯстони азиз. дар танаш навистагӣ нархш ки аниқ набуд. аминораам хел нишон додум ки донед. агар шумо дам хел чизоям дар кор боша, дониста монед ки дар иҷа фурӯхта мешава. ана ин намуд 1010 сом, 1070 сомон. и чай микроволновка 1116 сомон. ана ин намудош ҳаст микроволновкара. духовка ҳар хел буданд 500, 600, 800 нархошон. бо биёед аз пешхатон бинед 1260 сомон. ана ин намуд микроволновка дӯстони азиз. ҳар он чизе ки мехоҳед боварӣ дорам ки пайдо мекунед. иҷада бо инчунин палисосо ҳастай. пилисосо аниқтараш ина фирмаи Тифаль 1296 сомон. фирмаошон гуногунай, нархошонам ҳар хелаяй. дӯстони азиз, ин видеои мо қисми сеюми ҳамин видео аз магазини релаксай. насиб карда боша бо намедонам як видеои дига мондагиа ё ки ду видеои дига мешава, намедонам. ман метонистам ҳамаша обши умумӣ карда як видео карда пешниҳоди шумо гардонам, вале аз сабабе ки интернет беҳад сустай як бора пешниҳод карда натонистаистам. барои ман ба қисмо ҷудо кардам. 1322 сомон анавай палисоси Samsung буд. иҷада бо 1100 сомона дора. фирмаи Samsung палисосош мада шахсан беҳад маъқулай, зеро ки вайшон кашишшонам нағзай, сифатошонам хубай. ана евролюксам инчунин нағзай. бинед
пилисосҳои сафеди калон. пилисосо 999 сомон. дӯстони азиз, ин буд видеои мо дар имрӯза абзормон, ки дар бораи техника шуд. умедворам писандтон гашт.